дар асри навин технологияи муосир бо суръати баланд пеш рафту зина ба зина такмил ёфт, мардум низ ба он бештар мароғ зоҳир намуданд. дар ин раванд таваҷҷӯҳи шаҳрвандон махсусан ҷавонон дар баробари технологияи муосир ба намуди либосҳои мухталифи замонавӣ низ зиёд гардид. Парвиз Турсунов аз ҷумлаи он ҷавононе ба шумор меравад, ки лоиҳаи ҷадидеро дар якҷоягӣ бо ҳамкасбонаш матраҳ намуд. лоиҳаи мазкур пешниҳоди либосҳои муосире бо шакли миллӣ духташуда ба сокинони кишвар мебошад. Якум ташкилотчии I am different ин Шералӣ Ҷурабаев буд. Мо бошад як гурӯҳи одамое будем, ки мехостем як чизи миллии тоҷикӣ кардан, бренди якуни миллӣ, бренди миллии либосҳои тоҷикӣ ташкил кардан мехостем. барои ҳамин мо ҳамакаса фикри худмо як пухта, як I am different маънош ман дигаргун. Мегем вақте ки одам як либоса мепӯшад, мехоҳад ки либосҳои пӯшидаи он дигаро монанд набошад. барои ҳамо I am different маънош ман дигаргун. То есть сабабаш якум як бренди миллии либосҳои тоҷикӣ ташкил кардан буд. дуюмаш мо худамон вақте ки либос мехаридем, як мушкилӣ ба борис омадем, ки сифати нағз кати чизе ки мо маъқул дастрас нест, беҳад қин ёфтан. 10-15 мағоза мегарди, як аз инҷа мехари, як аз инҷа мехари. Мо мехостем ки ҳама чизе ки мо ҳамин чиз ҳаст як ҷоба ҷамъ карда беҳтарин сифат кати бо нархи дастрас, муҳимтаринаш яъне дигаргун. Одам вақте ки мепӯшад як чиза донад ки ранги ҳама не. Сабабаш ҳамин. Якум Дилшод Ҷураев соҳиби I am different, Шералӣ Ҷурабаев одаме ки ин чизро эҷод кардагӣ, Фарҳод Ҳамидов директори I am different, Фирӯз Ҳайдаров одаме ки корҳои I am different мегирад, Парвиз Турсунов, Искандар Мирзоганиев, Азиза Рустамова, Искандар Икрамӣ. Ин гурӯҳи одамое ки ҳар рӯз аз саҳар то бегоҳ дар бораи ҳамин бренди миллии тоҷикӣ фикр карда чӣ хел кунем ки сифати аълотарин бо нархи дастрас ба мизоҷон пешниҳод кунем. Майкаҳое ки мо мефурӯшем бо нақши миллӣ, бо як хусусиятҳои миллӣ, мегӯем ки бо нақши шаҳри Душанбе, бо нақши атлас, дар майкаҳо менависем ки ман тоҷикам. барои ҳамин вақте ки мо ба фурӯш мондем майкаҳои худро, аз тамоми дунё даромада ба сомонаи мо I am different нуқта TJ даромада одамо мехостанд ҳамин чизҳои харида кунанд. Мобайни 3 моҳ ба мо тамоми дунё ба дастрас намудани чизҳои I am different ки миллии моё ташкил мекунем. яъне ҳадафи шумо ин аст ки мехоҳед маҳсулоти босифат ва маҳсулоте ки нақшу нигори миллӣ дошта бошад онро пешниҳоди мизоҷон намоед. чун як сайёҳ ба Тоҷикистон меояд, ӯ ҳатман мехоҳад ки аз Тоҷикистон як маҳсулоти миллиро ба ватани худ бубарад. дигар нафарон мебинанд ва донанд ки ин маҳсулот аз Тоҷикистон аст ва он як нақшу нигори хеле ҳам зебо ва ҷолибе дорад. албатта мо пеш аз як кора сар кардан, мегӯем I am different, ман ва бисёр одамо дар хориҷа таҳсил ёфтем. Яъне мо иштирок кардем дар намоишгоҳи либоса, таҷрибаи корӣ бо Перкарден, бо Кашарел, яъне Перкарден US Polo доштам. Ман дидам инҷо баъде ки бо Тоҷикистон гардашта омадем, мехостем як чизи миллӣ кардан. Нияти мо буд аввалаш сифати беҳтарин бояд бошад, бе миёнарав. Мо якумин даст баъди истеҳсолкунанда. барои ҳамин мо рафта дар истеҳсолкунанда сифати маҳсулота гирифта, беҳтарин сифата фармоиш дода, нақши миллии мо яхе чизое ки мо фармоиш метем, баъд бар худамон мебинем. Сифати беҳтарин мешавад ва бо нархи дастрас. муаррифии чунин лоиҳа ки онро ин соҳибкори муваффақ бренди навин унвон мекунад, раванди фаъолияти арзёбӣ мегардад, ки дар Тоҷикистон бори аввал аст. ба гуфти ин соҳибкор, ки ҳамакнун қадамҳои худро дар роҳи тиҷорат гузоштааст, шароит ва имконоти мавҷуда метавонад ҳар як фардро дар роҳи интихоб карда муваффақ гардонад. ҳукумати кишвар низ баҳри рушди соҳа чораву тадбирҳои судманд меандешад, то соҳибкорон тавонанд маҳсулоти босифати ватаниро пешкаши харидорон намоянд. беҳтарин шароитҳо барои соҳибкорон мувофиқ аст, барое ки ҳам тарафи андоз, ҳам тарафи дастрас намудани дигар чизҳо, ҳам тарафи иқтисодӣ барои соҳибкор бурдан, соҳиби як чиз дар Тоҷикистон ташкил кардан ҳозир беҳтарин вақт аст. бозори Тоҷикистон беҳад ҷавон аст. барои ҳамин чӣ корҳое ки чӣ ташкилотҳое ки дар хориҷа ҳастанд, ҳозир дар Тоҷикистон истифода бурда ташкил карда мешавад.
барои ҳамин яке аз сабабаш мегӯем мо барои ҳамин IM Different шудем. Якумин бренди миллии либосаи Тоҷикистон бо насиб мобайни 1 сол 2 сол буд бисёр соҳибкоронои дигар ҳам бисёр чизои ташкил мекунанд. Яъне ҳозир беҳтарин вақт аст. парвиз турсунов талош бар он дорад ки маҳсулоти истеҳсол кардааш ба талабот ҷавобгӯ бошад, то ин ки он дар хориҷи кишвар рақобатпазир гардаду ба ин васила маҳсулоти ватанӣ низ дар бозори ҷаҳонӣ мавқеи хосаеро пайдо намояд. аз дидгоҳи шумо имрӯз то куҷо истеҳсолоти ватанӣ дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир аст ва умуман мавқеи хоса дорад? арзиши қувваи корӣ пасттар ҳаст. Мо метавонем дар Тоҷикистон истеҳсол карда ва баъд хориҷ ворид карда метавонем. Нияти мо байни 1 сол ба на танҳо Тоҷикистона фурӯхтан, балки бо Россия кор кардан, бо Қазоқистон, бо Қирғизистон, бо Дубай, барое ки сифати моли мо бо стандартҳои ҷаҳонӣ рост мебиёяд. дар тоҷикистон низ имкон нест ки маҳсулоти худро истеҳсол намоед, чун имрӯз мебинем корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ низ ба истифода дода мешаванд ва онҳо низ маҳсулоти босифатро пешниҳоди мизоҷон мекунанд. оянда мехоҳем ки ҳама чизое ки мо дар хориҷа истеҳсол мекунем оварда ба Тоҷикистон ҳам Тоҷикистон ба истеҳсол кунем. акнун шояд ин лаҳзаҳо соҳибкоре як нафар ҷавоне моро тамошо карда истодааст ва ӯ низ мехоҳад мисли шумо як соҳибкори муваффақ бошад. ба ӯ тавсияҳои шумо? Якумин тавсия тарсидан дар кор нест. ман як мисол мегӯям. дар Африко ҳар саҳарӣ шер бедор мешавад. шер барои зинда монданаш бояд аз ҳама тезтарин оҳу тезтар давад, барое ки гӯшт намемонад. агар тезтар надавад мемурад. дар Африко ҳар саҳарӣ оҳу бедор мешавад. оҳу бояд аз ҳама тезтарин шер бояд тезтар давад, барое ки агар надавад вай мемурад. аз пушти кор шудан дар кор. одам бояд натарсад ва бояд мо дар зиндагӣ ҳамеша ҷӯянда бошем. ин ҷавони муваффақ дар соҳаи интихоб кардааш хатмкардаи донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносови Федератсияи Россия буда ғолиби чандин озмунҳои мухталиф аст. бо забонҳои русӣ, англисӣ, туркӣ ва арабӣ бо хубӣ ҳарф мезанад. аз нигоҳи ӯ донистани забон метавонад дар рушди соҳибкорӣ нақши калидӣ гузорад. пайваста омӯзишу такмил додани касбият омили муҳимест дар пешрафти соҳа, меандешад ин соҳибкор. дар оянда баҳри рушду равнақ додани фаъолият чӣ гуна нақшаҳоро матраҳ кардаед? соҳибкор одаме ки як ҷома намеистад. на танҳо соҳиби як кор ҳаст. яъне соҳибкор одам бояд як проблемае ки дар ҷамъият як ҳаст ҳамуна ҳал кунад. чизе ки мо мебинем ба чишми худамон, чизе ки мо ҳал карда метавонем, ин мешад як соҳиби як чиз мешад. дар оянда мо мехоҳем мобайни 3-6 моҳ ба хориҷа аллакай ворид кардани маҳсулоти худро. якумин давлате ки мо қабул мекунад ин мешавад Қазоқистон, Русия ва Қирғизистон. дар он ҷо ҳамкорро дорем ки мехоҳанд моли моя дар Қазоқистону Федератсияи Русия ва Қирғизистон фурӯхтан. ҳозир дархост ҳаст. мо камтар нигоҳ мекунем, дар Тоҷикистон камтар бақувват шудем, баъд аз вай ба тамоми дигар давлатҳо ворид мекунем истеҳсоли худмон. пас аз муваффақият шудани мо дар Тоҷикистон, мо кӯшиш мекунем маҳсулоти худро ба бозори ҷаҳонӣ барорем. Парвизҷон бо мо тақрибан 1 сол кор мекунанд. аз ин кас мо боварии комил дорем ки оянда ҳам чӣ нақшаҳое ки мо ба назар гирифта ҳастем, ин нақшаҳоро ба ҷо меоранд. соҳибкори ҷавон бо таҷрибаи начандон тӯлонии худ мехоҳад лоиҳаҳои навини дигареро дар самти тиҷорат матраҳ намояд, чун андеша дорад ки ҳоло Тоҷикистон дар бозори ҷаҳонӣ қадамҳои аввал мегузорад ва кас метавонад дар марҳилаҳои нахуст комёб гардад.